ای سیبکی سرخی من طلبگاری تویم، در آرزوی دیدنی دیداری تویم. ای سیبکی سرخی من طلبگاری تویم، در آرزوی دیدنی دیداری تویم. در شهری شما مسافری به وطنم، در شهری شما مسافری به وطنم. یک بار به زبانی خود بگو یاری تویم، یک بار به زبانی خود بگو یاری تویم. توی زیبا، توی رعنا، منم ساحل، توی دریا، توی برجام شده در ما، منم باران توی صحرا. در گوشه بام دوتا زنم گوش داری، ای دل بری جان با خالی روم خوش داری. در گوشه بام دوتا زنم گوش داری، ای دل بری جان با خالی روم خوش داری. من دوتار زنم تو خودم ای جنبانی، من دوتار زنم تو خودم ای جنبانی. با هر نگاهت عاشقم ای سوزانی، با هر نگاهت عاشقم ای سوزانی. توی زیبا، توی رعنا، منم ساحل، توی دریا، توی برجام شده درمان، منم باران توی دریا. тамошобинони гиромӣ, ҳозир мо дар ошхонаи хонаи Ҷамшед Исмоилов воқеъ ҳастем ва мо ҳозир омода ҳастем барои хӯришро. Чӣ ном доштанд? Греческий салат. Барои ҳозир омода мебинем, омода мекунем ва барои омода кардан аз чӣ бояд сар бикунем? Аввал сначала надо помыть овощи. Ҷамшедаку ба фикри ман ҳозир мешӯянд. Ман мекунам. барномаи мо омадем аз ҳамин иборат аст ки шумо бояд бо дастони худ ягон чизро ба мо омода накунед. Ҳамаша як бор. аҷиб. албатта барои мард дар ошхона будан ками душвор аст, лекин имрӯз ҳозир мо Ҷамшед Исмоиловро дар дигар нақш, дар нақши ошпаз, дар нақши ошпази моҳир мебинем. шумо ягон бор ягон сухтагӣ
خود نمایش همه کسایی می‌بینیم از پدر یاد می‌گیریم. بگو زودروز مادرتون کی؟ 25 январ ба имсол ягон чӣ тайёр мекунем бо ҷамшед бо падаратон. албатта тамошобинони гиромӣ барои модар барои зан агар ягон чизро бо дастони худ тайёр бикунед бисёр ҳам як хурсандӣ овар мешавад. ман ҳар он чизҳое ки бо дастони худ карда мешавад аҷоиб мешавад. ҷамшедако шуштан барои шумо мушкил нест ба фикри ман. Инаш мушаянди. ҳамаш. агар ки ҳамаш лозим бошад ҳамаш. Шумо зӯр будед то рӯ маҷбур мекунед дар умраш ягон кори накардагише. яъне ки шумо гуфтааст Барои телевизиони салом. ман аст барои телевизиони салом. ман ба шумо халал намерасонам, марҳамат аз кори худ бишавед. ман танҳо аз ин ҷо ба он ҷо меравам ва аз рафти кори шумо меомӯзам ва мумкин аст ки дар оянда худо хоҳад оиладор шавам барои оилаҳои худ, барои оилаи худ ва барои фарзандони худ тайёр мекунам. Аз чӣ бояд омода шуд? Чего нужно начинать? Сначала берем огурец, отрезаем кончики. Мебинем вот Ҷамшед Исмоилов, Дона. Нет. Положим сюда. Потом еще на две части. Таки баду ҳиссаи баробар. Ҷамшедако бо диққат нигоҳ карда истодаам ки дар хато накунам гуфта. ман дар ҳаст Кун. ҷавон писарон падарони бузургвор ба шумо чӣ гуфтани ҳастам? ҳангоме ки духтарак тавлид мешавад мегӯяд духтар писар не. мана бинед агар ки духтаракони Ҷамшед Исмоилов намебуданд ҳозир аз куҷо метавонист Ҷамшед Исмоилов ин чизҳоро ман хушбахтарин ҳастам. яъне ки худованд ҳам ба аввал ёрдамчиҳо доданд. бисёр наст. оё буд мавридҳое ки шумо ба хона оиду авқот яъне ки хӯрок тайёр набошад? ҳолатҳо мешуд бале. шумо гурусна хоб мерафтед? ман чӣ гуна? Не худо ба шукр ягон бори хел нашудааст ки ҳамсари ман ба гӯшта мондагӣ бошад. ҳамеша он кас аз паи аввал хӯрдани чунки агар ман гӯшта монам бисёр асабӣ мешавам он кас нағз медонад. аҳамият дода шудам ба фикрам падартон хело тунук бурде. ман ҷудо тунук буд. ман гуфтастам ки ман бори аввал ягон бори ин корро кардагӣ нестам ки мушоҳида кардам. биядам шуд тасмим мегирем. шояд ман фаҳмидам зодрӯзи ҳамсари шумо дар моҳи январ будааст. то моҳи январ шумо машқ мекунед. мумкин аст ки бо дастони худ ягон чизи дигарро тайёр намоед. омода намоед. он кас иҷоза медодашам. барои чӣ не? фақат худ агар ки хӯрок каме шӯр шуда монад ба ҳамсаратон бигӯед ки сабр карда ҳеҷ чиз нагуфта хӯрдан мекунед. мегӯям мегӯям шӯр шудааст. мехӯред ба ҳар ҳол. шӯр бошада мехӯред. ман лекин мехӯрам. маҷбура. агар ки нахӯред дидед ки ҳамон дегу тавоқ дар болои сар. албатта мо ҳозир хӯриш тайёр мекунем. бо ба ғайр аз хӯриш ягон чизи тайёр ҳаст ки боз омода мекунем? мо вай дорам. манишахон чизе тайёр кардӣ барои апетит? Фаршированные помидоры. набошад аввал ина монда истед то вай. мале сабабе ки мо дониста омадем ба хӯроки ресурӯзӣ аллакай омода аст ин чиз қимат кардаи гӯшт дар даруни помидор. тайёр кунам. Зафарҷон но мехоҳам ки ман худам дастам тайёр кунам. Аз чӣ иборат аст? Из чего? Что там есть? Вкусно ли? Как вообще это можешь сказать? Ну это как голубцы, только в помидорах. Подожди. Инҷо фаршированный гӯшт. Гӯшти ки ман карда шуда. Например, гурунҷ аст. Да. Гурунҷ, пиёз, помидор, фарш, гурунҷ, пиёз. Худи шумо тайёр карда метавонед дар оянда? Фикрам метавонам. Метавонед. Набошад биёед маслиҳат мекунем бо шумо ки дар барномаҳои оянда бе кӯмаки манежа ва меҳрона худи шумо тайёр кунед. иншоаллоҳ ваъда медиҳам. кӯшиш мекунам.
меҳрона хон як бор ба навобардорон нишон медиҳед ки аз чӣ иборат аст. Мумкин аст ки дар ҳозир пас аз нигоҳ кардани барномаи мо омадем низ тайёр бикунанд тамошобинони мо. ку маълуфа инҷо аллакай манижахон шӯрбои ин хӯроки мо тайёр кардааст. дар болои мо фаршировании помидори мегузорам. Яъне помидори аллакай гӯшташ қима карда шуда. Аллакай як бӯи болаззат омада истодааст, ҳоло ки напухт, лекин барои фақат шумо Зафарҷон. челе ки манижахон гуфтан дар ҳавре ки бо ҳавр напару бояд ба кадом режим гузорӣ ки пазад? Кадом режиме меволам манижахон? Режими кук будааст. Кук яъне кук чӣ маънӣ дорад? Кук ҷӯшонида варит. Фаҳмом. Чанд дақиқа меравад барои ҷӯшонида? Чанд дақиқа? Старт кунем мебинем. Старт кунам? Бояд ки мо вақташо намонем? Старт рафт? 8 соату 11 дақиқа. дар ҳақиқат 8-12 лекин соат. Лекин тайёр намуданро дар инҷо нанавишта истодааст, намедонем. Аввал ки ёки выбор бурюд бошад. Анамин хел мешавад ҳангоме ки мард гоҳ ба ошхона медорад. Чӣ мешавад ки агар ки ба ҳамсаратон занг занед ва бипурсед кадом тӯмачаро бояд пахш мекунем барои пухтани анамон помидорҳои занг мезанем? Занг занем не? Яъне ба монанди барномаи «Кто хочет стать миллионером», звонок другу, занг ба дӯсти наздиктарин, албатта ин ҳамсар. Ба куҷо бояд кадом тӯмачаро пахш кард барои пухтан? мо наминтар ҳастем, табиати мо мардон наминтар аст. Мо медонем автомобилро дигар чизро, лекин ҳангоме ки мо ба ошхона медароем ба як ҷой аст ки ба мо умуман ягон чиз наздик нест. Манираш хел саломатит нағз. мо инҷо дар мехонаи дар меҳмонӣ мо телевизиони Салом мо барои онҳо ҳамроҳи манижахону меҳронахон як хӯрок тайёр кардосем. Фаршировани помидора. Мо мушкилӣ кашидосем ҳамин масъалаи вай бад. Параварка. Кадом мультиварка. Мультиварка кадом режимам, кадом функсия монанд кӯмак кунад. Мо помидорро болоша мондем, шӯрбоча тайёр кардагӣ манижахон. Помидорро болоша мондем. Нафаҳмидосем ки кадом кнопкаи зер кунам. Манижахон гуфт ки функсияи кука монед. Мондам 8 соату 13 дақиқа нишон дод. Кӯмак кун. Fast cook. ин тараф дӯстони азиз бояд гоҳ бошадам Bad starter ба ошхона дар омада ягон чизро ёд гирифтам дар кор. Starter зер кардам. Шуд тамом? Ташаккур. Давоми чанд дақиқа мешавад? Ташаккур. Раҳмат барори кор. Дӯст медорам туро. ана таздиқ шудем. Дар ҳақиқат таздиқ шудем ки шунавидем бо гӯшҳои худ ва шумо низ ҳозир мебинед. Дар ҳақиқат пурсидем сир дар сири хушбахтӣ дар чи аст? Дар муомилаи хуш, дар изҳори муҳаббат. Набошад боз оғоз мекунем ба охир мерасонем то яъне ки дар давоми чанд дақиқа бояд бипазад ин чиз? Чанд дақиқа? 1 соат. 1 соат ман боз гӯшта мемонам. албатта давоми тайёр кардани хӯриши бо номи греческий чили гуфтам. ақалан тухмбурёно пухта метавонед? Не, рости гап. ақалан тухмбурё. Тухмбурёно наметавонам. аҷиб. Ба фикри ман ҳамсари шуморо хело эрка кардам. Рост. бисёрам хуб аз як ҷиҳат аз ҷиҳати дуюм на ин қадар бояд. Вақте ки ман дар сафар будам, дирӯз дар сафари Дубай будам, онҷо эҳсос кардам ки барои ман душвор буд. Фақат бисёри вақт гурсна мемонам, лекин аз дастам намеояд ягон омода кардам. Мерам берун, фақат
همون خطایی وای میخوردم بستری چی яки фаст фуд. فاست فود як саволи дигар ман савол будан гирам мумкин Албатта. кори мо ҳамин аст дар ҳар оила мешавад рӯзе ки каме ногапӣ мешавед дар рӯзҳои ногапӣ шумо шабҳо гурусна хоб меравед яки дар назар дорам бо ҳамсари худ шаки дили кар میکند ба ҳар ҳол با هر حال وقتی که ما کمتر خیلی میشه. همه جا میشود نوگپی هستیم لیکن همه یعنی که خودی من تیار کرده میمونن بعد انجامای من همیشه تیار. تازه تیار این خیلی وای نیست که اگر من جنگی باشم من گوشت خو میرم یا که وای من تیار نیست نه این جهتش با аз ин бармеояд ки дар ҳақиқатан шуморо дӯст медорам بله منم یعنی که به شبهه میرم дӯстони азиз аллакай мо будаимро реза кардем ва ҷамшед исмоилов бо дастани моҳири худ боз мегузаранд ба помидор ба реза кардани помидор чӣ гуна бояд реза бикунам каким образом должны быть они быть گرفتن در کار بفکرم можно и так, но я всегда делаю аҷиб одаме ки ягон бор коро накардааст аллакай дастхон одат кардан догадаться просто ман ҳозир аҳамият дода истодам помидор буда ин албатта полизи дар заминҳо деҳқонҳо кор мекунанд ҳастон мавридое ки шумо бо хоҳиши худ ё ки буданд мавридое ки шумо ягон чизро шинонда будед кошта будед ман ҳамин чизро мехостам متاسفانه یگون من آرزو میکنم که یگون درخت شنونم یا که به حال چه که در همه وها اول که آدم باید درخت شنوند بعد خانه سازد بعد فرزند داشت فرزند من خدا بشکر خداوند فرزند داده است 3 فرزند دوش ماندگی یک تاش که درخت شنونم جیبش خانه سازد خانه هست و ҳар умеди сохтани худ شاید که این به مضمون آن است که خانه ساختن به مضمون عائله ساختن бале باشد мумкин شاید که اگر باشد که من فقط درخت شنوندم از چی من وای میکنم که بعضی دوستانم وقتی که صحبت میکنن وقتی پخته روی یکم بار در عمرم من پخته نرفتم اینم برای من وای بود که ҳамон вақт касал мешудед نه من از خوردی گفته وقت چخیلی که گفتم از خوردی با صنعت بودم صنعتکار بود وقتی که پخته میشدم ما فقط با های برنامه ما میرفتیم پخته барои пахташино کنسرت میموندیم رقص و بازی میکردن بعد دیگه جا میرفتم همه خیلی خودم رفتم من پخته چیندم این خیلی این من از این چیز دور هستم نمیدونم رابطه با زمین ندارم یکم خیلی не танҳо дар саҳна умуман чхеле ки аҳамият дода истодам шумо аллакай дар ҳақиқат туниста истодаед کوشش کرده ایستادم бӯе ки ҳозир аз ин ҷо баромада истодааст бисёр ҳам писанд аст бисёр ҳам форам ба шикам ба дил ва умуман орзуи шумо кадоме аз орзуи шумо аниқ аллакай амалӣ гаштааст ҷумлаи амал пӯшидааст яке аз онҳо албатта зафарҷон ман фикр мекунам ки тамоми орзуҳои ман худоро шукр ҷомаи амал пӯшидагӣ ҳастанд орзуҳое ки ман бисёр орзу мекардам ки соҳиби фарзанд шавам худованд фарзанд дод баъд орзу мекардам соҳиби фарзанди писар шавам ва соҳиби ҷаъфар худоро шукр шудам ҳамин ки алон орзу мекунам ки як консерти худам барои мухлисонам пешкаш кунам баъд фикр мекунам ки тамоми орзуҳои ман мукаммал иҷро шудагӣ ман аз парвардигор яъне ки шукр мекунам ҳазорҳо бор шукр мекунам ки барои ман ҳама чиз худоро шукр муҳайё аст
концерт гуфтед бисёр наз, лекин ҳангоме ки агар аҳамият дода бошед занҳо дар умуман ягон кор бикунанд суруд месароянд. Хуб мешуд ки таҳти ягон суруд ҳозир анамин помидорҳоро боз реза карда бошем. Кадом суруд боз метавонед суруда бошед? ин мешуда бошад не ҳеҷ гап не, масалан ялла ялла бале. ин Коркас. як дӯстам буда он кас ман ба наваи озарбойҷонӣ як вайка дигар мегуфтанд агез ки менгезисан олмада гирмезисан олмада себ аст лекин ман бо помидор яъни гирмиз инам сурх аст қирмиз олмада гирмезисан ол пичағи кесал мани вир яра дилим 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 вир яра дилим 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 аҷиб. Албатта ҳангоме ки суруд месароед мегӯянд кушода мешудам. Ман барои як корро ба анҷом расонидан кӯмак аст. Аллакай тайёр аст. тайёр не боз чикор кардан кор. чикор кунам акиҷа хол Салаты листа. шуям мо чӣ кор мекардем бе шумо? Ман мешуд ки ин чӣ хел кунам бешора модари шумо мумкин ки монда мешуданд, хаста мешуданд аз қабул кардани занги падарашон. хушбахтӣ ман якас мешад Еще будет наш сон. лимона чӣ Нет, потом. ҳозир агар ки фарзандони шумо орзуи ситора шуданро, агар ки ситораи эстрада шудан дошта бошанд, шумо зид мешавед ё ин ки тарафдорӣ мекунед? ман не зид намешам Бале. фикрам санъаткор шудан бад нест. Санъаткор вақте ки одам санъаткор мешавад дунёи дарунӣ ҳам мегӯяд ки бояш бисёр бой аст. Санъаткор ҳар кас шуда наметавонад. Санъаткор бояд ки як эҳсоси баланд дошта бошад. Шумо аз аввал орзу мекардед ки санъаткор шавед, ин ки дигар орзу буд, масалан орзуи бамони дигарро касбанафс шудан, ё умуман чӣ орзу буд аз аввал? Да фикрам ман аз худам мешиносам ки ман ҳамеша бо санъат будам. Вай рӯзҳо буд ки ман фикр кардам ки ман яъне ки бо санъат дигар кор намекунам. Бисёр дигар корҳоям кардагӣ ҳастам. Вай лекин ягон вақт ман бе санъат нафас киша наметавонистам. Вақтҳое ки ман дар дигар ҷоҳо кор мекардам, муддате буд ки ман бо санъат умуман машғул набудам. Ё барбари нақл кардан кор бикунем, бисёр наз мешуд, тезтар мешуд. Ман гурусна баҳҷон навор бардум акай гурусна инҷо қариб ки бо микрофон ба сарам бизанам, лекин гурусна. Албатта чанд муддат шумо аз тақрибан Америка. амакаш зафарҷон амакаш гурусна мондан. на танҳо шояд фикр мекунам ки тақрибан 5-6 сол бошад, 10 сол бошад, 5-6 сол ба фикрам. Лекин ҳамун вақтое ки ман хондаму дигар ҷо дар дигар кор машғул будам, ҳамеша ҳар шаб бо омада оҳанг менависам. Баъд сурудои худам, оҳангҳои худама ба Толибҷон додарам медодам. ҳамон вақтое ки ман дар саҳна набудам, лекин эҷод мекардам. Яъне ки дастгирӣ мекардед барои Толибҷон ки машҳур ҳам худамам дод гуфта суруд хонда мешидам гитара. Хорошо. ҳатто ҳамсояҳо меомаданд ки светое мекуштанде ҳамон вақтҳо зимистон. Лекин ҳамсояҳо мо меомаданд, ман гитара ки вай мекардам, ҳамсояҳо дах мекардам. ҳамсояҳо фикр карданд ки хонаи мо свет аст. мо магнитофон баланд мондем. дар ки шумо бо гитараи худ суруд месароед. Бале. ҳозир мо мефаҳмем то ба кадом дараҷа падар духтарони худро дӯст медорад. Шумо медонед ки манежа чӣ орзу дорад, орзуи чӣ кадом касбро гирифтан? ман ба фикр мекунам духтур шудан мехоҳам. режиссёр шудан мехоҳиш? ман бо Фаррухи Раҳматов шинос мекунам. дур рафтан дар кор нест. Салом ТВ кор обеспечен. меҳрона интихоб кардаст ё ки на? меҳрона ту духтур мешавӣ? чӣ орзу дорӣ? чӣ мечтаешь? кем ты хочешь стать? Доктором, врачом? Духтури
چه میشه؟ دندان برای که دندانش بسیار هم درد کرده میسته برای نمون значит ты хочешь до стоматолога Она не ходит к стоматологу. не ходит چه؟ Неки ин чи аст Мама, я мне куда-то мекну. ин чи аст Парта? Заметьте, что он был. ин чи аст چی کده؟ Шут. Всякие аква. Да, бромбус. اینا میبرو یه شد نیست من برو Да. برو tamam нема бар Не. بیمانم شد داره میشه؟ Не мешай мне. نیست باشه؟ аҷиб اینا اکو چیکار کنم؟ Ну, сама мекну. باز اون تو برانی؟ Маля. اینش تو گیر نشان دی Помана. Как кирпич. неки ба монади хишт хишти борик хишт барои сохтани юнон дар ошхонаи ҷамшед исмоил салати юнонӣ лекин шиками гуруснаи мо ҳама гуна ғиштҳоро аллакай омода бишиканад باز نه؟ албатта мо шӯхӣ мекунем ҷамшедаку лекин мегӯянд дар ҳар як шӯхӣ ҳаст ростӣ тониста истодам зафарҷон аҷоиб хело зебо моҳирона ба фикри ман баъд аз тамошои ин барнома ҳамсартон мегӯянд ки мешудааст ку мешавад яъне ин чи аст Питакса. ин сир Да. яъне ки панир Панир, панири панир. махсус ки ном дорад фетаксе панири умуман ҳангоме ки ягон чизро агар харидорӣ карданӣ бошед ман ба наздикони худ ман тавсия медиҳам ки аз ани молҳои ширӣ молочная радость истифода баред бисёр ҳам як маҳсулоти аҷоиб фоидаовар ва чихеле ки аллакай ман медонам дида истодам аллакай медонам аз олмон низ барои як маҳсулоте ки беҳтар шад аз олмон молҳоро низ овардам яки гов барои аз онҳо шир гирифтам ман фикр кардам мутахассисон оварданд мутахассисони тоҷик ба олмон рафта кормӯзӣ карданд ин ҳам як барои мо маҳсулотҳои молочной радости албатта истифода мекунем ба моноди творог сметана яхдонҳои мо ҳамеша ҳастанд боз чиро бояд Оливки. Надо много. Да. И масло, да. Оливки. какое масло мехӯрем мо равғани зайтун барои интихоби номе ки обдорад каме ба манижахон кӣ ном гузоштааст умуман ба фарзандон бо маслиҳат ин ки шумо орзу карда будед шабҳо ки дар назди сирдарё бо ҳамсари худ духтарча шояд номаш манижа мешавад писарча шояд ҷаъфар умуман орзуи шумо чӣ гуна буд ва барои гузоштани ном аз кӣ маслиҳат пурсида будед падару модари шумо тавсия медоданд умуман чӣ гуна мешавад бале албатта мо аввал аз падару модар яъне ки вай мекардем лекин гуфти шумо рост мо ҳамроҳи ҳамсарам орзу мекардем ки вақте ки яъне интихоб карда будем вақте ки духтарчадор мешавем манижа мешавад ва албатта бо розигии падару модар онҳо бо ваи мо розӣ шуданд баъд мо манижа гузоштем баъд меҳрона гузоштем ҷаъфар гузоштем кори худро идома медиҳем ҳозир боз чиро бояд илова кард ба хӯриши юнонӣ аз гуфтаи манижахон оливки зайтунҳоро зайтунҳоро бояд чанд дона умуман миқдори бояд чанд Да, да дона агар зиёд шавад Штангель соль. умуман чихеле ки ҳамаҳо мегӯянд зайтун бисёрам ба саломатӣ фоида дорад умуман равғани зайтун ва агар тез истеъмол карда истед ба саломатӣ фоидаовар аст инҳоро бояд дилим ба мисли суруди азербайҷанӣ тилим мекунем тилим мекунем бо даст гирем ё қошуқчаи майда бафикрам
خوب میشد با خوشبچه‌های майда. Озер ман алакай дар хонаи шумо муддат кардам, медонам чӣ дар куҷо аст. Ва бисёр маст. Ҷафар تو بکنی شو بو با دست میخوردیم کو ما فکر کردیم бедаст ман намешавад. نمیشه یعنی من نمیبرد نبرو دوست نه بی منجق شده Не, мешавад. Анамисал моҳирона, оҳиста. Ман ҳозир аҳамият дода истодам, меҳрона каме бо нигоҳҳои худ ба мо кӯмак карда истод, ба мисли ман. مهران خون تو یک بار جعفر خبر گیر майда ҷон Ман душвор нест ҳангоме ки ман бо чӣ касб бо чӣ кор машғул аст ҳамсари шумо? کسب اون کس حقوقشناس است Аҳа. یکی در یکی از کارخانه های کلان کار میکند حیثی حقوقشناس با دیگران حقوقشناس نه агар ки чунин мешавад ки ба дигар шаҳр ки ба дигар давлат сафари корӣ дошта бошанд, оё буд ҳамин тавр рӯзҳо? بله یک وقت به سفری گرمانیا رفته بود Аҳа. Фарзандон дар куҷо бо кӣ буданд? فقط اونجا اون وقت فقط منیژه خون بودن فرزندو یعنی که منیژه خون به همراه اوچه باباش بود من تنها بودم Ман барои чӣ гуфтаворо оғоз кардам барои ки худро омода бикунед. Тасаввур кунед ки боз ба олмон рафтанд ва шумо бо фарзандони худ мондед. Тайёр кардан, пухту пас, шустушу дар одаи шумо мешавад. Шумо аз одаи мебароед. خیلی دشوار لیکن از عهدهش خیلی کم حرکت میکوشش میکنم یکی دشوار بس حقیقتا به من یعنی که همسران مادران قدر میکنم که این پخت و پز هم از پی جامعه‌شویی و از پی فرزندان شدن خیلی دشوار هم کار عموما این من سری تضمین فرود میارم بسیار کاری میکنم дар ҳақиқат модарон боз бо баробари шустушу кардан, пухтан, боз бояд бо сухани нарм пешвоз бигиранд. Шавҳароне ки ҳа ёгади борӯз давзан бо тарбияи фарзанд албатта. Ҳасан ба ноҳо мекунем ва боз чиро бояд бовад? Лимонро. Чанд қадар чӣ гуна бояд лимон бояд? کودی شما مایده Кор буд шуда манижахон? قریب ду ба ду нисф тақсим кардем, бояд чӣ гуна давоми кор? ساق وشتن تا آخرش همشه همه خیلی لایک کرده умуман барномаи мо омадаем аз чӣ иборат аст? Мо бояд бо ситорагон бо дастуни худашон ягон хубишро тайёр намоянд, лекин ба мо ҳозир манеҷербоно кӯмак карда истодааст. Барои чӣ? Барои ин ки Ҷамшед Исмоиловро ҳамсарашро эрка карда барои ҳамин кӯмак мерасонанд. Мо бо гуфтирӯзҳо види исключение هم همسرم هم مادرم مادرم هم نگذاشتم که شما خودم تیار کنم تشکر все достаточно شده؟ мо як барнома дорем, ном дорад хандата зан. Дар он барнома як зан як лимӯи калонро дар 65 сония хурд. Ман ҳозир нигоҳ кардаем, о нахӯрда алакай обидаҳом борводаст чӣ гуна. Шумо метавонистед дар қалам 2 дақиқа лимонро хӯрда бошед? شاید که میتونستم لیکن مجبور نکنید که Не, ҳозир намекунем. Боз чиро бояд илова кунем? روغن بزرگ ин равғани боз зайтун аст. بله روغن زیتون است اینه бо кадом миқдор чанд? خیلی ریزم یاد هستم که یک بار تو کدام میگیری پس سخت من نریز оҳиста оҳиста. نگاه کنم Ана все пас хайрат манижахон буданд ки барои мо кӯмак شاید من شوربا میساختم боз бояд намак илова карда бошем. میکنی намак лозим нест? حالی نه на ки пас аз намаку илова кардан як шарбат як об ҷудо карда мешавад ва фикри ман баъд хӯриш тайёр мешавад. моҳирона зебо аралаш натонистосям не шуда бисёр наст
фақат бодаринга бисёр бояд халос. умуман ҳама кор оҳиста мешавад. Чихеле ки ман медонам ки шумо якчанд сол дар лӯдаи санъат ҳастед, сарояндагӣ мекунед. пеш аз барномаро оғоз кардан ба назди шумо омадан каме аз таърихи шумо шинос шуда будам. Аллакай ман фикр кардам шумо як 5-6 сол ки ман бо дигар сухан дағалона 10 сол. Чиле фаҳмам шумо дар саҳна қариб 25 сол изофа ҳастед. Шогирдонро ба монанди Ҷонибек Муродов шумо яке тарбия кардаед, дар яке аз солисти гурӯҳи адиб ҳастед. Умуман дар кушодашавӣ боз як гурӯҳ буд боло, шумо ин чизро медонед, албатта шумо кӯмак карда будед. Ва якчанд солҳо тақрибан чихеле ки ба ман гуфта буданд 5-6 сол шумо аз саҳна берун баромадед. Бо чӣ кор машғул будед? Чӣ сабаб шуд ки шумо аз ин саҳна дур шудед? ман вақте ки суруд мехондам, баъд фикр кардам ки бисёр дар шаҳри Хуҷанд маъруф шудем, гурӯҳи адиб бо устод Илҳом Урмонов, Анварҷон Исломов, Маъмури Вализод, Бахтиёрако, мегӯем он кас яъне ки врач ҳастам, табиб ҳастам. таъсис додем. баъд фикр кардам ки ҳамин як чӣ тавре мегӯям пик аст. ки ман ба қуллаи аллакай расидам. Ман фикр кардам ки шояд фақат тӯйравию ин майкунию ин ҳамин ҳаёти ман нест. Ман бояд ки хондаро пеш гирам, бояд ки ман ягон вай кунам. баъд ҳамин хеле як вай шуд ки ман хондаро пеш гирифтам. гуфтам мегӯям ҷо чунки маълумоти олӣ надоштам ҳамон вақто. баъд пас аз он ман оиладор шудам, баъд асбаи хондан шудам, хориҷа рафтам, вай кардам. хеле баъд дар як корхона ҳамчун ҳайси маркетолог кор кардам. пас аз он чӣ тавре ки гуфтам боз ҳам эҷод мекардам, яъне ки суруд мехондам дар маҳфилҳое ки ҳамроҳи дигару дӯстон будам, вай ҳамеша суруд мехондам, ҳамеша даъват мекардам. аз тарафи шумо гуфтед ки ҷонибек яъне ки ман намедонам устод гуфтан мумкин аст ё нест, барои санъаткор шуданаш сабаб шудаам, чунки зеро ки вақте ки хурд буд ҷонибек ҳамроҳи ман мегашт, бисёр сурудои ман ба ӯ маҳкул буд. бисёр вақте ки мо дар лагери Зуҳал истироҳат мекардем дар Хайрухун, онҷо ҷонибек буд, дигар ҳамроҳи ваҳош ҳамсолош, мо гурӯҳи адиб дар яке аз кунҷи ҳамун вай Хайрухун вай доштем. баъд инҳо омада, яъне ки онҷо ҳам гурӯҳи боло нав таъсис меёфт. Мубинҷон, Парвизҷон, Собирҷон, онҷо ҳамроҳи устоди мо Илҳом Урмонов, яъне ки сурудҳои нави боло вай мекардад. яъне ки таҳияи сурудҳо онҷо вай мешуд. дар Хайрухун буд. баъд ҷонибек ҳамроҳи ман буд, зеро ки ман гитор ҳамеша дар қафон гитор доштам, мерафтем як шита истироҳат мекардем, ҷонибек ҳамеша ҳамроҳ буд. баъд дидам ки ҷонибек Ҷаъфарҷон биё. Ҷонибек як ваи ҳамроҳи ман суруд мехонд, як салиқаи худаш, як овози як аҷоиб дошт, бисёр чихел мегӯям необычный овоз. гуфтам Ҷонибек, ту фарзанди як устоди бузург ҳастӣ, шахси бузург ҳастӣ ки ҳам обрӯи миллат ҳастад, фарзанди ҳунарманди халқи иттифоқи шӯравӣ ҳастӣ, ту ки бояд суруд хонӣ, ту афзудаш мебароӣ. баъд гуфтам биё ман туя ҳамроҳ мекунам ба гурӯҳи боло. ҷонибек фикр кард, намедонам ҳа гӯям ё нагӯям. гиром рафтам ҷонибек пеши Илҳомако Урмонов устодамо. баъд онҷо Парвизҷон, Мубинҷон, Собирҷон буданд. ман гуфтам ки устод Ҷонибек Муродов, амирӯз агар шумо иҷозат дид, ҳамин гурӯҳи боло ба, яъне ки ино 3 кас не 4 кас мешаванд. баъд Илҳомако пазируфтанд ивои мана. баъд пас аз ҳамун ман яъне ки Ҷонибек бо Парвизҷону, Мубинҷону, Собирҷону якҷо карда, шинос карда, ҳамун ҷо ҳамун гурӯҳ ба яъне дохил карда ва ман сабаб шудам.
بعد اینها از همون وقت اعتبارا جانبک уже همراهی پرویز جان و ایمین جان در وی اولین قدم‌ها رو گذاشتن. در وی سرودها هم یک جا بودن ضبط کردن و کردن دیدیم که معروف حالا امروز تا حاضر رفته است. یعنی که شما با غیر از سرایندگی باز چه گفتید مارکتولوگ بازارشناس همچنین بازارشناس کار کردید و با فکر شما این چیز به شما کمک رسوند؟ بله این مارکتولوگ در همین حال الان میگه خیلی یک وی وظیفه یا که کسبی بسیار درکاری است. حاضر همه جا تا که بازار نامختگی باشی و نباشی یعنی که زندگیت پیش بردن یا که پول کار کردن دشوار است. بله یک مارکتولوگ مهم بود برای ما. مارکتولوگ گفتید یک چی به خاطر آمد یک نقل یک رئیس صاحبی پایافزار کابینتی پایافزار براری دو مارکتولوگ رو با یک جا روان میکنند با یک شهر با یک شهر روان میکنند و میگوید که با اونجا روید ببینید چگونه هست بازار و اون طلب دارد یا اینکه نه. روان میکنند دو مارکتولوگ رو بازارشناس رو و زنگ میزنند و یک کس میگوید رئیس اینجا عموما کفش رو نمیدونن چی هست با فکر من در کار نیست نه باید ما اینجا ناییم دویمینش روشد زنگ میزنم میگه رئیس اینجا یک گون کس پایافزار نداره بیاید با اینجا بگذاریم و در اینجا این پایافزار رو پیشنهاد میدم. از این چی من گفتنی هستم که باید در همه وقت باید یک درباره از بای خود کار بکنید چه که شما اهمیت دادن از بای خود کار میکنید و بسیار هم هست نقل به نقل هست یکی نقل‌های درست گفته شده و هست یک لطیفه که روزش ما اون گفته تمونسته باشید. لطیفه؟ بله من با مهمانی اومدم نقل میکنم. افندی یک روزی من افندی نمیگم من افندی یک روزی با مهمانی میرود و اینجا صاحب خونه میگه خوش اومدید مرحمت دارید میشنید به خونه میگن شما با چای کبود یا چای سیاه میگه شما مگرم در خونه یک چای یک چای بدید. برای این مو فرقش نه خود چای سیاه خود چای کبود برای من شما کمپون ریزه و میگم شما تشنه موندید یا فرجو همین گفتی بسو نمیه کپونیلی تشکر اینجا بود برای خوریش رو تیار کردم پیش از خوریش رو با اون رسوندم یک لطیفه از شما. خوش لطیفه از من خوب یک لطیفه سرم کلام با اومد یک روز معلمه یعنی که با گروزین معلم زبان روسی میاموخته است. یعنی لطیفه با زبان روسی است. بله بعد معلمه از شاگرد از گروزین میپرسد که همون کلمه خلیب تلفظ کند بعد گروزین میگه خلب میگه خلیب یعنی که помягче скажи помягче خلب еще мягче хлеб мягче произноси мягче а он пулечка یعنی از پرسشی معلومات تو به درجه است که مخشی رو یعنی مهمتر گفتن رو در نظر داشته است خمیر است. نماشا دوستان عزیز با لطیفه ها میگذاریم با تماشای کلیپ نو جمشید اسماعیلوف در سلام تв در برنامه ما آمدیم. نرسد بهارم یارم جانم که تو را ندارم یارم جانم زی خزانی سردم عشقم دردم
چه نشانه آرم یارم جانم چه حزین و تنها ای وای ای وای نفسی چمن ها ای وای ای وای حوثی تو دارد شیرین زیبا دلی آسومن ها ای وای ای وای آوای منم و غمی تو یارم جانم غمی عالمی تو یارم جانم ننماید رها باره یاره زلفی خمخمی تو یارم جانم گلی محلازم محرمی رازم با خمارت چی سان من چاره سازم سوسنی یابی جمنی لابی چمنی میلت گل ماهتابی گلی محلازم محرمی رازم با خمارت چی سان من چاره سازم سوسنی یابی جمنی لابی چمنی میلت گل ماهتابی کفتری با می دیل یارم جانم که شبی را می دیل یارم جانم در رهی عاشقی هر صبح هر شام توی آرام می دیل یارم جانم گلی محلازم محرمی رازم با خمارت چیزان من چاره سازم سوسنی یابی جمنی لابی چمنی